давоми хониши романи замини падарон боби даҳум. Нусратхоҷа Уруновро аз идорааш наёфта, ба ҳавлии ӯ рафт. Котиба он кас касал имрӯз намешаванд гуфта ҷавоб дода буд. Дар асл гап дигар буд. Шаб дар бюрои райком Бурҳон Донёров дар хусуси шароити зиндагонӣ ва кори муҳоҷирон сухан ронда, гуфт ки ҳоло аз бисёр колхозҳо муҳоҷирон гурӯҳ кӯчида рафта истодаанд. котиби райком Уруновро танқид кард ки раиси комиҷроя ин ҳолро нағз донад ҳам бепарвоӣ мекунад ва ҷиддӣ талаб намуд ки Урунов аз пагоҳ ба колхозҳо баромада дар ин соҳа шахсан худаш чораҷӯӣ кунад, то ки кӯчокӯчи муҳоҷирон камтар шавад. Сипас Урунов сухан гирифта дар вазъияти рӯйдода ташкилотҳои партиявӣ аз ҷумла райком ва шахсан Донёровро гунаҳгор карда, гуфт ки дар байни муҳоҷирон корҳои ташвиқоту тарғиботи сиёсӣ ва тарбияи коммунистӣ ниҳоят суст шудаасту муҳоҷирон аз сабаби камшуурӣ ба андак сахтии рӯзгор тоб наоварда кӯчида мераванд. онҳо аҳамияти бузурги сиёсӣ ва ватандӯстонаи кори ободкардаи водии Вахшро намефаҳманд. баҳсу мунозираи раиси комиҷроя ва котиби райком хеле тезу тунд буд. Бинобар ин Урунов ба Донёров ситеза карда, имрӯз на ин ки ба колхозон нарафт, балки ба идораи худ ҳам набаромад. ӯ худро касал карда, ба ҳузур хобида гирифт. ба занаш Надежда Ивановна фармуд ки назди ӯ ғайри Акмалзода касере даромадан намонад. Акмалзодаро худи Урунов даъват карда буд. Надежда Ивановна шавҳарашро дӯст медошт ва ҳеҷ як гапи ӯро ду намекард. ӯ нав ба синни 30-солагӣ қадам ниҳода, аз ҳар ҷиҳат шукуфта як зани зебоқамат ва мафтункунандае шуда буд. касе ки ӯро 10 сол пеш вақти бори нахуст бо Урунов вохӯрданаш дида бошад, ҳаргиз бовар намекард ки ин зан ҳамон духтари химчамиёни нозукбадане бошад. балки он вақт ӯ як духтари назарногире буд ва ҳеҷ гумон надошт ки Урунов бар ин йигити барно ба вай хушдор мешавад ва ӯро ба занӣ мегирад. лекин Урунов ба қавли худаш молшинос буд. вай дар дидани аввал ба дил бурда буд ки аз ин духтари назарногир рафта зани олиҷанобе мебарояд. вай медонист ки ҳусни ин хел духтарҳо ба оҳистагӣ камол меёбад ва онҳо сол ба сол расу расм карда хушрӯтару дилкаштар мешаванд. онҳо аз Москва тасодуфан дар як купе афтода буданд. Урунов аз хондан бармегашт. Надя низ дар Москва мактаби духтуриро нав тамом карда, аввалин бор ба Тошканд ба назди амакаш ки духтури дандон буд ба меҳмонӣ меомад. ӯро дар вокзали Қазон падараш духтур Иван Прохорович Григоров гуселонду дар Тошканд бояд ки амакаш Фёдор Прохорович Григоров пешвоз мегирифт. Иван Прохорович дар вагон бо Урунов шинос шуда, хурсандӣ изҳор кард ки бо Надя то худи Тошканд ҳамсафари хуб ёфт ва духтарашро ба хотири ҷамъ ба ӯ супурда рафт. ана ҳамин тавр духтари болиға ва марди ҷавони занталаб 4 шабонарӯз ҳамроҳ сафар карданд ва рӯзе ки Фёдор Прохорович дар вокзали Тошканд Надяро пешвоз баромад ва пурсид ки чӣ хел танҳо худат натарсида омадӣ. Надя сурх шуда ҷавоб дод ки ман танҳо не. сипас вай Уруновро бо ифтихор ба амакаш шиносонида, ин кас шавҳари ояндаи ман гуфт. духтури дандон марди 50-солаи зиндагидидаи буд ва худи ӯ низ дар вагон ошиқ шуда зан гирифта буд. ӯ зуд фаҳмид ки гап чӣ ва ба майли духтару домодшаванда муқобилате накард. дар натиҷа дар рӯзи дуюми ба Тошканд омадани Надя
Иван Прохорович телеграмма гирифт, ки духтараш ба шавҳар расидааст ва ҳамешагӣ дар Туркистон мемонад. Албатта хонандаи ҳушёр аз нақли мо пай бурд, ки Надя бо шавқи ҷавонӣ ба як дидан ба Урунов меҳр баста зани ӯ шуд. Аммо Урунов ба ғайр аз муҳаббате, ки ба духтар самимона изҳор намуд, боз ҳисобу китоби дигаре дошт. ӯ чунин мепиндошт, ки дар вазъияти сиёсии дохилии Туркистон он солҳо агар зани рус дошта бошад, зудтар ба боварии русҳо медарояду ба мансабҳои калонтар баромаданаш осонтар мешавад. Бинобар ҳамин, ҳар гоҳ ки бо садоқати ӯ ба сиёсати партияи болшевикӣ ва давлати шӯро шубҳа мекардагӣ мешаванд, ӯ дарҳол занашро ба миён оварда мегуфт, ки ман бо дилу ҷонам ба русҳо дода шудаам. Намебинед, ки ҳатто шабҳо ҳамболини ман ҳам зани рус аст. онҳо қариб 10 сол боз ҳамболин буданд. дар соли аввали хонадорияшон Надя як писар таваллуд карда буд, вале писарча ба солаш нарасида мурд ва Надя бо сабаби номаълум дигар фарзанд таваллуд намекард. аммо Урунов низ мисли Нусратхоҷа дар фикри фарзанд набуд. ғами ӯ тамоман дигар буд. ба тақтақи Нусратхоҷа дарвозаро Надежда Ивановна кушод. агарчи Урунов ба вай ғайри Акмалзода касеро намон гуфта буд, Надежда Ивановна Нусратхоҷаро бо меҳрубонӣ ба хона таклиф намуд. зеро ӯ медонист, ки Нусратхоҷа низ барои шавҳараш ҳамеша мисли Акмалзода, ҳатто аз вай ҳам зиёдтар ҳамсӯҳбати дилхоҳ мебошад. Урунов дар хонаи васеи шифтбаланд дар кати симин нимхез шуда менишасту Акмалзода дар паси мизи таом нишаста ба вай чой рехта медод. ҳарду ҳам Нусратхоҷаро дида шод шуданд. кани ба хайр, чашми дӯст расид ё чашми душман? Бо Урунов вохирикунон пурсид Нусратхоҷа. кайк лагатзадагӣ, хандида гуфт Акмалзода. ҳамон кайкро ба ман як нишон дода монед, ман гуфта ба Урунов рӯ овард Нусратхоҷа. марҳамат шинед, ба он кайк ҳоло зури шумо намерасад, гуфт Урунов ба Нусратхоҷа дар паҳлӯи Акмалзода ҷой нишон дода нишаст. сабилмонда кайки зур будааст, дия гуфт Нусратхоҷа ба як курсӣ нишаста. боз ҳамон Бурҳон Дониёров набошад? ёфтед, худи худаш, гуфт Акмалзода. ман ба шумо кайҳо нагуфта будам, ки ихтиёри ӯро ба ман супоред. ман корашро дар як шаб тамом мекунам. талаби пешинаашро хотиррасон кард Нусратхоҷа. агарчи ин гапҳо ҳоло ба тарзи шӯхӣ гуфта, дар асл ҷиддӣ буд. бинобар ин Акмалзода ба ваҳм афтода, саросима пенснеро аз чашм гирифту боз зуд ба хачаки биниаш гузошта ба Урунов нигоҳ кард, ки ӯ чӣ мегуфта бошад. Акмалзода аз бӯи хун метарсид. дар бачагиаш ҳам агар дар ҳавлӣ гӯсфанд кушанд, ӯ гурехта ба кӯча ё ба хонаи ҳамсояҳо мерафт. ӯ дар солҳои тохтутози босмачиён ва хунрезиҳои шадид дар Туркистон набуд. ӯро ҳанӯз дар баҳори соли 21 Файзулло Хуҷаев бо як гурӯҳ фарзандони ёшбухориҳо ба хориҷа ба Берлин ба хондан фиристода буд. баъди аз хориҷа баргаштан ҳам ӯ фақат ба корҳои осоишта машғул шудан мехост. вай аз сӯиқасди рӯйрост ва хунрезӣ сахт метарсид. Урунов лаҳзае андеша карду чойи хунуки пиёларо дам кашид. сипас ба Нусратхоҷаи бовиқор нишаста ва Акмалзодаи ба тарс афтода як нигоҳ карда гуфт: ҳардуи шумо ҳам гул ҳастед. яке гумон мекунед, ки бе хунрезӣ ҳеҷ кор буд намешавад,
дигаре аз бӯи хун меларзед ва ҳарду хато мекунед. аввалаш ин ки ҷаноби Нусратхоҷа Дониёровро куштан кори шӯхӣ нест. Вайро ки куштед, худатон ҳам амон намемонед. Хотирҷам, гуфт Нусратхоҷа, зур ояд, аз ин ҷо то сарҳад якшаба роҳ аст. Ҷанобашон боз хато мекунанд, бо тамкин фаҳмонд Урунов. Агар ҳар кадоми мо як касро кушта ба хориҷа гурехтан гирем, ин ҷо кори асосиро кӣ мекунад? Мақсади асосии мо аз Дониёров халос шудан нест. Дониёров як одам аст. ӯро кушем, ба ҷояш Дониёрови дигар, эҳтимол ки аз ин ҳам бадтараш ояд. Акмалзода аз ин гуфтугузори бепарда ва барояш ниҳоят ваҳмовар сахт дар ҳаяҷон афтода, гоҳ ба даҳони Нусратхоҷаву нигоҳ мекарду, гоҳ ба даҳони Урунов. ӯ дар ҳайрат буд, ки дӯстонаш дар хусуси куштан ё накуштани одам чӣ хел оромона, гӯё дар хусуси гӯсфандхарӣ маслиҳат мекарда бошанд, гап мезананд. Дониёрови дигараш ҳам аз ҳозира бадтар бошад, аз худаш гила кунад, гуфт Нусратхоҷа. ӯро ҳам мекушем. Кадомаш шурпеша бошад, омадан гирад. Не, ҷаноби Нусратхоҷа, гуфт Урунов. Болшевикҳо дигар бо куштан тамом карда намешаванд. онҳоро пеш аз ману шумо, ҳатто дар пеши назари ману шумо он қадар куштанд, ки ҳисоб надошт. дар худи Тоҷикистони мо ҳам Иброҳимбеку Фузайлмахсум ва махсумҳои дигар чӣ қадари онҳоро куштанд. Иброҳимбек бо лашкари калон ҳуҷум мекард, ҳазор кушт. Лекин болшевикон барҳам нахӯрданд. онҳо боз зиёдтар, пурқувваттар шуданд. гӯё ки як болшевикро кушӣ, аз хуни ӯ 100 болшевики дигар пайдо мешуд. сабаби ин ҳол чист? шумо оё дар ин хусус фикр кардед? ба Нусратхоҷа саволомез нигоҳ кард Урунов. Нусратхоҷа хомӯш меистод. барои ӯ ин кашфиёти Урунов хеле аҷибу ғариб менамуд. чунки онҳо ба мағзи дили халқ реша давонданд, давом дод Урунов. агар болшевиконро нест кардан хоҳед, решаи онҳоро аввал аз дили халқ канда партофтан даркор аст. пас мо бояд чӣ кор кунем? хаёлолуд пурсид Нусратхоҷа. ҳама гап дар сари ҳамин аст, ки мо бояд чӣ кор кунем? чашмак зада табассум кард Урунов. мо ҳоло бояд чунон кор кунем, ки дар водии Вахш пахта нарӯяд. халқ дилхунук шуда корро партофта равад. мардум бояд чунин фаҳманд, ки ҳукумати шӯро онҳоро фиреб дода, беҳуда овора карда ба водии ботлоқу туғайзор кучонидааст. дар асл ин ҷо пахта намерӯяд. бояд чунон кор кунем, ки халқ минбаъд ҳам ба қарорҳои ҳукумат бо шубҳа нигоҳ мекардагӣ шаванд. ана дар он вақт мо ба мақсади худ мерасем. сари душманҳои худро осонакак мехӯрем. Бурҳон Дониёров ҳам нест мешавад ва тарафдорони ӯро худамон тоза мекунем. офарин, мана инро кала мегӯянд, гуфт Нусратхоҷа қоил шуда ва пурсид. ин тавр бошад, барои чӣ тирамоҳ, вақте ки ман як гурӯҳи хурди муҳоҷиронро аз колхоз ҳай кардам, шумо маро он вақт ҷамъ кардед. вай кори шумо нодуруст буд, гуфт Урунов. шумо муҳоҷиронро шахсан худатон зада, ҳақорат карда пеш кардед. онҳо мумкин буд, ки аз болои шумо шикоят кунанд ва шумо ҷазо мегирифтед. ман ба шумо фаҳмондам, ки ин хел корҳоро фақат бо дасти дигарон бояд кард, на ин ки бо дасти худ. ташаккур, барои оянда сабақи нағз шуд. миннатдорӣ изҳор намуд Нусратхоҷа. ҷаноби Акмалзода чӣ фикр дошта бошанд? ногаҳон ба Акмалзода рӯй оварда пурсид Урунов. инҳоро дар марказ чунин дастур дода мефиристонанд, ки
ҷони худатонро эҳтиёт кунед. ман фикру мулоҳиза ва дастурҳои марказро кайҳо ба шумо расонида будам, андешамандона гуфт Акмалзода. дар марказ ҳама ғами шуморо мехӯранд, чунки марказ аз шумо умедҳои калон дорад. бинобар ин бисёр хоҳиш мекунанд, ки шумо худатонро эҳтиёт кунед, зеро ки вазъиятро хуб медонед. болшевикҳо агар ба садоқати шумо андак шубҳа кунанд, тирро дареғ намедоранд. хуб воҳима кардед да, ҷаноби Акмалзода. Хе хандид Урунов. Кӣ мегӯяд, ки шумо дар Аврупо, дар худи Берлин таҳсили илм карда омадед. охир дар Аврупо аз садои тир наметарсанд кӯ? Сипас ин гап нодуруст, ки болшевикҳо тирро дареғ намедоранд. шумо ҷаноби Акмалзода тӯҳматҳои хориҷиёнро дар ҳаққи болшевикон нағз аз худ карда омадаед. лекин муаллимони хориҷии шумо аввалан худашон болшевиконро дуруст намедонанд. сониян тарзи ташвиқоти онҳо шояд барои шароити мамлакатҳои худашон хуб бошад, вале барои шароити мо асло ба кор намеравад. зеро дар мо кӣ бовар мекунад, ки болшевикҳо фақат бо тирпаронӣ кор мебаранд? агар онҳо фақат бо кушокушию парон машғул мебуданд ва дар сари ҳар кор тирро дареғ намедоштанд, онҳоро мағлуб кардан ба мо хеле осон мешуд. онҳо дар рӯзҳои авҷи босмачигарӣ медонед чӣ кор карданд? эълон карданд, ки босмачӣ яроқашро ба ихтиёри худ супорад, ба ӯ ҳеҷ гуна ҷазо намедиҳанд. дар натиҷа чӣ шуд? ҳазорон ҳазор босмачиён аз дасти қурбошиён гурехта ба болшевикон таслим шуданд ва лашкари пурзури Иброҳимбек ҳам аз ҳамин сабаб парокандаву несту нобуд шуд. не, ҷаноби муҳтарам, шумо рафтори болшевиконро дуруст намедонед. онҳо фақат ба тиру туфанг такя намекунанд. онҳо боз яроқҳои аз тиру туфанг ҳам зуртар доранд. як лаҳза хомӯш монда ба фикр рафт Урунов ва баъд пиёлаи Нусратхуҷа дарозкардаро гирифта як қулт чой нӯшиду ба суханаш давом кард. шумо декретҳои аввалини Ленинро фаромӯш кардед? болшевикон аз рӯзи аввали ба сари ҳукумат омадан эълон карданд, ки ба халқ сулҳу осоиш медиҳанд, ба деҳқон замин медиҳанд ва ғайраҳо. онҳо ана бо ҳамин бурди калон карданд. халқ аз паси онҳо рафтанд. каме сукут кард Урунов ва ба Акмалзода рӯ оварда пурсид: оё шумо кори ҳозираи онҳоро дар Тоҷикистон як мулоҳиза кардед? 93% республикаи мо кӯҳсор аст, яъне ки ҳосил намерӯяд. дар Кӯҳистон камтар ғалаи лал мерӯяд ҳам шиками худи кӯҳистониёнро сер карда наметавонад. бинобар ин онҳо як умр нимгирусна ҳаёт ба сар мебаранд. бисёрии онҳо ба шаҳрҳои дурдаст рафта мардикорӣ карда як бурда нон меёфтанд, дар хориву зорӣ мурда мерафтанд. лекин аз он 7% замини ҳамвор ҳам як қисми зиёдаш, аз ҷумла водии калони Вахш ҳам ботлоқзору қамишзор шуда мехобид. дарёи азими Вахш, ки ин водиро миёнбур карда мегузарад, асрҳо боз ба мардуми гурусна нафъе нарасонда рӯ ба омӯд ҷорӣ мешуд. ҳоло болшевикон ҳатто аз Амрико мутахассисҳо киро карда, аз Канада бар ин мамлакати дурдаст экскаваторҳо харида оварда ба Вахш сарбанд сохтанду оби онро бо каналҳо ба водӣ ҷорӣ мекунанд ва ҳазорон гектар ботлоқзору қамишзорро ба замини корам табдил медиҳанд. дар ин ҷо пахтаи нави аъло мерӯёнанд, яъне ки ҳама кӯҳистониёни асрҳо боз нимгуруснаю нимӯрёнро серӣ мехӯронанд ва нағз мепӯшонанд ва иқтисодиёти республикаро хеле мустаҳкам мекунад. оё шумо дар шароити Тоҷикистон ва умуман Шарқи имрӯза
аҳамияти ин кори бузургро пурра дарк кардаед? Не албатта, чунки шумо дар ин хусус ҳатто фикр кардан ҳам намехоҳед. шумо ҳамеша шабу рӯз саргарми фикру хаёли хом ҳастед ва аз ҳамин сабаб мағлубияти шумо ва нобарории ҳама тадбирҳои марказ ногузир аст. хуб, ба фикри шумо чӣ кор кунем? Ҳама якбора ба идораи ГПУ рафта таслим шавем? Тамоман рӯҳафтода шуд, пурсид Акмалзода. хайр чӣ кор мекунед? ҳунари дигар ки надоред, ақаллан бошарафона рафта таслим шавед. Урунов муғамбирона хандида ба рӯи Акмалзода назар духта истод. касе ки аз садои тир тарсад, худаш ба дами милтиқ давида меравад, гуфт Нусратхоҷа низ бо шӯхӣ. чашмони Акмалзода дар зери пенсне пир-пир мепариданд. сараш ғувват зада, пеши чашмонаш як торик шуд. Урунов иззати нафси ӯро фориғболона зери по карда буд. вай аз пиёла як қул чойи хунук нӯшиду, гулӯ афшонд ва худро ба зур ба даст гирифта гуфт: ҷаноби Урунов, рафиқони дар марказ буда маро пешакӣ аз шӯхиҳои густохонаи шумо огоҳонида буданд, вале ман ҳаргиз тасаввур карда наметавонистам, ки шумо ба ҳамин дараҷа бепарда гуфтугӯ мекунед. боре андеша намекунед, ки ба ҷои ман шахси дигаре мебуд? гуфтугӯи моро худи ҳамин рӯз ба ГПУ мебурд? Сухани Акмалзодаро бурида пурсид Урунов. фарз кардем, каме дармонда ҷавоб дод Акмалзода. аз ин хусус ман хотирҷамъам, бо заҳрханда гуфт Урунов. шумо он қадар дилу гурда надоред, ки аз наздикии идораи ГПУ гузаред. бо завқ хандид ӯ. ба ҷои ман шахси дигар дилу гурданок ҳам пайдо шавад, аҷабе нест, бо алам хитоб намуд Акмалзода. шояд, гуфт Урунов ва ҷиддӣ шуда дасти Акмалзодаро фишурда давом намуд. ҳаёт як саҳнаи бузургест, азизам. дар он ҳар кас як нақш мебозад ва ҳар кас қисмате дорад. бинобар ин дар ҳаёт таваккал бояд кард. агар тасодуфан шамшери ту ба сари душман нарасиду шамшери душман ба сари ту расад, хайр чӣ илоҷ? ин як тасодуфе хоҳад буд. пас ҳама қонунҳои диалектика ва мантиқи ҳаётро ба куҷо партоем? ҳоло як баҳс аз назария мерафт. Акмалзода худро нисбатан далертар ҳис мекард. монед, ки он қонунҳоро наслҳои оянда омӯзанд, агар вақти осоиш ёбанд. мо барои омӯхтани ин қонунҳо вақт надорем. мо амал мекунем. мо бояд таваккал кунем. охир мусалмонон худо подшост гуфтаанд. шояд ки худо нигаҳдори мо бошад. ҳоло шумо аз ростӣ ба худо эътиқод доред? бо тааҷҷуб пурсид Акмалзода. дар ин чӣ шак? бо сувол ҷавоб дод Урунов. агар ба худо эътиқод надошта бошед, дар ин дунё ҳаром мурда меравед. бо вуҷуди ин ҷавоб, Акмалзода ба худотарсии Урунов шубҳа дошт. ин мардак монанди Абулҳавл аст, аз дил гузаронд вай. чӣ хел кас будани ӯро фаҳмидан мушкил. ман шуморо инқилобчии ҷадид ва ҳатто камтар марксист гумон мекардам, гуфт Акмалзода ба чеҳраи Урунов аз паси пенсне синчакарона нигоҳ карда. Урунов муғамбирона лабханде карду боз туманолуд ҷавобе дод. мегӯянд, ки Исо ҳам ба роҳи худ, Мусо ҳам. ман ба шумо гуфтам, ку дар саҳнаи зиндагонӣ ҳар кас нақши худро мебозад. пас шумо розӣ ҳастед, ки дар мактабҳо илмҳои динӣ ҳам ҷорӣ шаванд? хаёлолуд пурсид Акмалзода. не, инро қонуни ҳукумати шӯро манъ кардааст, гуфт Урунов, ки ба вай ин баҳсу мунозира маъқул набуд ва ба мақсади қатъ кардани баҳс ҷавоби сахт дод. шумо ҷаноби Акмалзода, азбаски офтобмазҳаб ҳастед, мудом хаёлатон ба офтоб меравад. мо бошем бештар ояндаи ватан, ояндаи миллатро фикр мекунем.
дину оин низ барои миллати баномус зарур аст. урус аввалан дину оини моро поймол кард. ин баробари он ки номуси моро зери по кунад. Акмалзода ҳам ин дафъа суст наомад. ӯ низ ҳоло ба ақидаи худ истодагарӣ мекард. агар мусалмонон донанд ки мо аз дини ислом рӯ мегардонем, ҳеҷ гоҳ моро тарафдорӣ намекунанд. ӯ барои мадад ба Нусратхоҷа нигоҳ кард. Нусратхоҷа як гулӯ афшонду созишкорона: монетон, ҳозир вақти ин мунозираҳо не, гуфт. ҷаноби Акмалзода талаб доранд ки дар ҳайати ҳукумати шӯро вазорати дину оин таъсис кунем. Ҳа гуфта масхараомез хандид Урунов. акмалзода ки аз Урунов ҷиддӣ ранҷида буд, хомӯш монда ба андеша рафт. Урунов як ҷунбида катро ғиҷро занида ба болиши такякунон якпаҳлӯ хобиду ба хотираш як гапи муҳим расида аз нав ба хурӯш омад. ҷаноби Нусратхоҷа, гуфту ба сӯи Нусратхоҷа даст дароз намуда, барои шумо як хабари хуш аст. ба қарибӣ мартабаи шумо боз баландтар мешавад. барои 9 колхози атрофи шумо шӯрои ҷамоати нав ташкил мешавад. шуморо ба раисии шӯро тавсия кардем. муборак бошад. Нусратхоҷа бархоста ду даст ба пеш гирифта қулуқ гуфт ва хам шуда дасти Уруновро бусид. дирӯзака комсомол будед, бо навозиш гуфт Урунов. имрӯз раиси шӯро мешавед. фардо аҷаб нест ки раиси ҷумҳурият шавед. иншоалло бо нафаси табаррукии шумо ҳарчӣ мешавем. ба бахти мо фақат шумо саломат бошед. шумо ҳам саломат бошед, гуфт Урунов ва ба Акмалзода рӯ оварда пурсид. ҷаноби Акмалзода, ин қадар парешонхотир менамоед, магар Нусратхоҷаро муборакбод намегӯед? Акмалзода ки ҳанӯз ҳам ғарқи хаёл буд, ба Нусратхоҷа рӯ оварда сар дакак муборак бошад, гуфт. ташаккур. Нусратхоҷа ба сӯи ӯ низ сар хам намуда таъзим кард. ҷаноби Нусратхоҷа, шумо бояд акнун ҳарчи зудтар ба вазифаи ҳозираи худ як номзади дуруст ёбед, то ки дар садоқат ба адо аз худатон кам набошад, гуфт Урунов. хуб ҷонам қатъӣ, гуфт Нусратхоҷа. ӯ ҳоло хомӯш монда фикр мекард ки киро ба раиси колхоз тавсия кунад. аввал Машрабовро пеши назар овард. марди ҳисобдон, хату саводи хуб дорад, шахси содиқ мешавад, вале мумкин аст ки худаш розӣ нашавад. Машрабов метарсад ки номаш ба даҳони кӯб афтаду шӯҳрат пайдо кунад, нохост ҷинояташро ошкор мекунанд. ӯ дар куштани муаллимони аввалини ғарм иштирок кардааст ва ҳоло дар мушхона пинҳон шуда зиндагонӣ карданро авлотар медонад. майлаш, ҷояш ҳозир ҳам бад не. ҳисобчии колхоз аз они худӣ бошад беҳтар. Нусратхоҷа баъд дар хусуси номзадии Диловар як фикр карду боз зуд аз ин фикр гашт ки шояд ба Урунов маъқул нашавад. вай одами нав аст. айбу ҳунараш нуҳуфта бошад. баъд ӯ дар хусуси Идрис фикр кард. Идрис ба қавли Нусратхоҷа бачаи аз ҳар ҷиҳат хуб. ӯро мардум ҳурмат мекунанд. кордону коркун, лекин каме беодобу шартагигӯй аст. хурду калонро фарқ намекунад. ҳатто ба худи Нусратхоҷа ҳар гапро гуфтан мегирад. не намешавад. амаки Ҷамолбек чӣ? Фикр кард Нусратхоҷа. марди хоксор обрӯ дорад. аммо вақти аспу аробаро аз дасташ гирифтанам хафа шуда буд. акнун ки Аброр аробаро партофта аспро савор шуда гурехт, ӯ чӣ фикр мекарда бошад? амаки Ҷамолбек ё Диловар. Нусратхоҷа қатъӣ қарор дод ки аз ҳамин ду кас якеро тавсия мекунад. Диловар ҷавонтар, муҷаррад ва танҳо. бо муомилаи нарму гарм ӯро ба тарафи худ кашидан осон аст. ба ғайр аз ин хату савод дорад.
диловар мешавад. Колхозчиён ҳам аллакай рӯзи ҳашар каланзании ӯро дида қоил шуда буданд. ба раисии ӯ розӣ мешаванд. ин қадар дуру дароз фикр карда мондед, аз хомӯшии ҳамсӯҳбаташ дилгир шуда пурсид Уронов. як номзад ёфтам, агар ба шумо маъқул афтад, гуфта боз лаҳзае хомӯш истод Нусратхоҷа. хуб шунавем кӣ будааст вай? Бо мароқ сӯи Нусратхоҷа нигоҳ кард Уронов. шумо ӯро вақте ба колхоз рафтанатон дида будед. Диловар ном дорад, гуфт Нусратхоҷа. ҳо, дар хотир дорам. Рустами Замон, хандид Уронов ва ба Акмалзода рӯ оварда гуфт. ҷанобашон чӣ фикр доранд? Рустами Замонро дар ёд доред? Нусратхоҷа мегӯяд, ки ҳамонро раис кунем. ба ман чӣ фарқ дорад? Ин кори дохилии шумост, гуфт Акмалзода. Уронов пай бурд, ки Акмалзода сахт ранҷида ба дил кина гирифтааст, хандида гуфт. таби латифи ҷанобашон андак гирифтааст. давон ин як шӯрбочаи тунд мешавад. Нусратхоҷа низ хандид ва бо шӯхӣ гуфт. ҷаноби Акмалзода, асло ғам нахӯред. ман ки раиси ҷумҳурият шудам, дар ҳама мактабҳо илмҳои диниро маҷбуран ҷорӣ мекунам ва шуморо вазири дину оин таъин мекунам. ана масъала ҳал шуд, гуфт Уронов. вале Акмалзода ҳанӯз ранҷидахотир ба сӯи дар нигоҳ мекард. дар фикри он буд, ки ҳоло бархоста равад чӣ шаваду наравад чӣ шавад. Уронов Надя гуфта занашро фарёд кард. Надежда Ивановна, ки аз дар пайдо шуд, аз болои куртаи остинкӯтоҳи чити гулдор пешдомани сабзгун баста буд. маълум, ки аз ошхона омадааст. шӯрбоят пухт? Пурсид Уронов. шӯрбо не, борщ кардам. Нусратхоҷа борщро нағз мебинад, гуфт Надежда Ивановна хандида. раҳмат ба шумо янга, хуб кардед, миннатдорӣ кард Нусратхоҷа. ҳозир биёрам мешавад? Уронов сарҷу монда розигӣ дод ва Надя рафт. агар ҷанобашон иҷозат бидиҳанд, ман ҳам як арзи бандагӣ доштам, гуфт Нусратхоҷа ба Уронов. коғази чаҳорқатеро дароз кард. он акт аз болои Аброр буд. хайр, аввал масъалаи номзадии раисро ҳал кунем, гуфт Уронов. коғази чорқатро аз дасти Нусратхоҷа гирифт, вале накушод. ба ғайри Диловар касе надоред? боз чанд каси дигар ҳастанд, вале ба хаёлам ҳоло аз ҳама беҳтараш Диловар аст, гуфт Нусратхоҷа. майлаш, ман ӯро дар назар медорам. боз худатон як фикр карда бинед. Уронов ин масъаларо акнун ҳалшуда ҳисобида ба коғази Нусратхоҷа назар кард. вай Аброрро шахсан мешинохт ва медонист. бинобар ин ҳоло дар тааҷҷуб буд, ки чаро Нусратхоҷа ӯро ҳабс кардан мехоҳад. ӯ бемаслиҳати шумо гурехтааст? Пурсид Уронов. бале, гуфт Нусратхоҷа. агар намегурехт, ҳеҷ гап набуд. акнун ки чанд кори нохуб карда гурехтааст, ман маҷбур шудам дар пеши чашми Диловар акт нависонда, вайро ҳам даст монондам, то ки мардум аз ман домангир нашавад. Уронов каме ба андеша рафту баъд гуфт. гап ба ин коғаз не. ин коғазро дар ронда партофтан осон. ба назарам вай кайҳо ба он сӯи дарёи Панҷ гузаштааст. падару модараш дар мазори шарифанд. ҳеҷ гап не, вай гашта меояд. ӯро баргардонда мефиристонанд, гуфт Уронов. Акмалзода, ки ба гуфтугузори Нусратхоҷа ва Уронов қатъӣ нашуда хомӯш менишаст, дастшӯиро баҳона карда берун баромад. дами ин чорчашм ба дарунаш афтод, гуфт Уронов аз қафои ӯ ишорат карда. шумо ӯро беҳуда меранҷонед. аз рӯи гуфти худаш бо Файзулло Хоҷаев наздикие доштагӣ бар ин маслиҳатомез хотиррасон кард Нусратхоҷа. парво накунед, гуфт Уронов назарногирона даст афшонд ва сонияе хомӯш монда боз илова намуд. ин зодаи айнакӣ аз эрониҳои Бухорост.
Файзулло Хуҷаев баъди инқилоби Бухоро як гурӯҳ бачаҳоро ба Истанбулу Берлин ба хондан фиристода буд, ки ин ҳам аз ҳамон гурӯҳ аст. Лекин ҳаргиз гумон надорам, ки бо Файзулло рақобате ё қаробате дошта бошад. ба хоялам, ки аз тоифаи дигар аст. Дар Самарқанд як гурӯҳ одамҳо пайдо шуданд, ки дини исломро бо баъзе тағйирот ва шароити замон мувофиқ карда қабул кунем мегӯянд. Акмалзода ҳам яктои ҳамонҳост. яъне ки на мусулмони комилу на кофири куффор, заҳрхандае кард Нусратхоҷа. Бале, гуфт Урунов, узбакҳо инҳоро ики ҷаҳон аворасӣ гуфтаанд. Ман мегуфтам, ки расвои ду ҷаҳонанд. охир вай дар Аврупо таҳсил кардаасту то ҳанӯз ақлаш надаромадааст? Бо тааҷҷуб пурсид Нусратхоҷа. Ман ҳам ба ҳамин ҳайронам, гуфт Урунов ва сохтакорона сулфида монд. аз берун Акмалзода меомад. имрӯз ҳаво сардакак ку, гуфт Акмалзода кафи дастонашро бо ҳам соида ба ҷояш гузашта нишаст. аз дар Надя бо ду коса карамшӯрбо даромад. аввал ба ҷаноби Акмалзода диҳед, ин кас хунук хӯрдаанд, гуфт Нусратхоҷа ба Надя. шумо кавалери деринаи ман ҳастед. барои ҳамин аввал ба шумо медиҳам, хандида ҷавоб дод Надя. боз ин гапҳо ҷаноби Урунов рашк набаранд, гуфт Нусратхоҷа бо шӯхӣ. ман кайҳо ба дили вай задаам. вай зани дигар гирифтанист, гуфт Надя ба Урунов нигоҳе карда. дӯстон хушҳолона хандиданд.